тамошобинони азиз, дар иҷа бошад ҳозир ма барои шумо анам хеле комбахтои 450 сомонара нишон метиҳам. Хеле зиёдай гулошонам, хучонам. И видеора ма аз корвон тарафи пажарка дуюм ряд ба навор гирифтагим ноливои дарвоза дуюм ряд. Интихобаш хеле ва хеле васеъ, ҳамаи рангош ҳастай, ҳамаи нусхаош ҳастай. Кадом мешки дар корай? Ма рақамои WhatsApp ма мемонам. Нависе доставка дорем ба Русия. Нигоҳ кунед, ҳамаш рангошонам хушрӯ, хучонам хушрӯ. ҳар хелаяй бинед. Ҳамаш бо нусхаҳои анами комбахтои қиматии 1500 марҳамат. тамошо кунед. кадомеш дар корай омада хитон бинед агар дар Тоҷикистон бошед. вале агар хоҳед дархост кардан, заказ кардан, нависед, мо доставка мекунем. Анаи рядаш кам мондай. ами яктаи дутаи анаи нушмондагиай. ав саршавида кадомеша ки ман нишон дода будам ва ё ози навомадагиам хеле зиёдан. тараф ози бисёрай. лавдоманиёи фасон. шахсоне ки барои тӯй харидорӣ кардан мехоҳанд, мисол арзонтар нисбат ба намо 1000-1500 ина миноянд. 450 сомонӣ нархи донашонай. касе ки бисёр мегирад бо арзон мешава. нархи оптоваш бо арзонтаракайда. хулос ҳамхе дӯстони азиз бо мо бошед. хайр.